ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки Хонахои Арзон ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд ки пешкаши мо карданд ки мо баҳри шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем. Дӯстон, хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кор мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан дорем, метавонем ки дар номераи имо ватсап рой кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро дар имо ватсаптон подлиса кунем. Марҳамат. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар ҷомоати Чоргултепа гуфтагӣ аст. соҳибшон ноҳияи Рӯдакӣ ҷомоати Чоргултепа. Обшим 2 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр ки 1 та калидор, ошхона, баня, ҳоҷатхона, аловхона, кухнӣ дорад. гирди хона мегӯяд полни худ маҳкама, ремонти хона нав кардагӣ аст. уже хона омода, метавонед ки дар омода зиндагӣ кунед. дар трезаҳои нав часпондагӣ хона тайёр аз ремонтҳои навкати проектҳои нав ва хонаи навсох. обсвечам ҳаст, мегӯяд срочно мефурӯшем бо нархи 130 000 сомонӣ, мегӯяд арзонак, срочно мегӯяд сумдаракура, мегӯяд ёки ба ягон мошинам алиш мешавад. ягон мошинам боша болоиш пултиал мешавад, ягон мошини созтарам боша алиш мекунем. кадоми сумкати мегирам 130 000 сомонӣ аст, бо муомилаам дорад, даврӯзаи нав часпондагӣ аст, обсветам дорад. ба кадоми шумо дӯстони азиз маъқул бошад рақамошро нависагӣ аст, аз ҳамин рақамошро дигар маълумотҳои пурраша метавонед гирен. ҳамаш сатфои тайёра. шумо дам агарам хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, ягон мошин, техника, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, инам хел сурат, маълумот, адрес ҳамаша нависта рой кунем. мо дар видеои оянда рекламат эълонда мегузорем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. баъдро инашам қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар деҳаи Сароб гуфтагӣ аст, кӯчаи Табиби Кирм. ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Сароб, кӯчаи Табиби Кирм гуфтагӣ аст. соҳибшон 10 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр аст, ки 1 та калидори дароз, ошхона, баня, кухнӣ, аловхона, ҷои ҳамин хел чизо дорад. гирди хона полни худ маҳкам аст. обсе дар дурuni хона пазисияни аст. дарахтони навниҳо, ремонтҳои хона замонавӣ кардагӣ аст ки ҳамаи шароитош муҳайёай. ҷои беҳтарина, мега ҳамаи чизои наздикӣ дар наздикиш аст, яъне ки чизои мағоза мега чизе ки ҳамаш наздик аст. ҷои беҳтарин лаби роҳ да мега фурӯхта мешавад бо нархи 400 000 сомонӣ. бо муомилаи хуб дорад ва подвалам дорад барои ҷои банка чизе ки бимонед ҷои подвали кушод, як та калидори дароз дорад. хона мегӯяд бо ҳамаи шароитош таъмин аст. рӯи ҳавлӣ шебен ва дарахтон, трезаҳо ва ҳамаш пластики нав часпондагӣ аст. нархи хона 400 000 сомонӣ аст. муомилаи хуб дорад. рақамошон кор мекунад. аз ҳамин рақамошон дигар маълумотоша гирен. ҷои ҳезумхона ҳамаш мегӯяд 100%. дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш мемонад ки лайкотон нагузоред ва агар имконият бошад агар ҳамин силикаи навори моро дар ватсапи мотон подлиса кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. баъдро қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино гуфтагӣ аст. маҳаллаи Гипразен военный городок пеши заправка гуфтагӣ аст. соҳибшон маҳаллаи Гипразен военный городок пеши заправка. духонага квартира аст ки дар дуюм ошина қарор дорад. 36 квадрати метре ки обсвет дорад, ошхона, баня, кухнӣ, ремонтҳои замонавӣ бо сифати аъло кати мегӯяд омода шудааст. доми 9 ошина мегӯяд дар дуюмаш қарор бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш, кондитсионер, термос, телевизор, холодильник ва телевизор ҳамин хел чизо дорад. қай бо чизи чораша нагуфтед, наша бо аниқ қадам мегирад, бо нархи 290 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз муомилаи хубам дорад. духонага дуюм ошина, ремонти 100% пурра кардагӣ аст. бардрон номероша номерои мегафон аст. кадоми шумо мехаред марҳамат тамос гиред. агар шумо да ман будам хали квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ ёки замини холӣ, мошин, техника, мағоза, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марҳамат сурат маълумот ҷорӣ кунед, рекламада мегузоред. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. баъдро қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои деҳаи Савдо гуфтагӣ аст. 7 километр аз 7 километр мегӯяд дуртара мегӯяд тарафҳои маҳаллаи 9 километрда наздик аст.
дӯстон аз ин хонаи заминӣ аст ки аз Душанбе айсед шаҳр хело берунтар аст ки маълумоти пурраша мегирен. 8 сотиқ замин дорад ки 14 хона кардагӣ аст ки хона коробка аст. нархи хона 100 000 сомонӣ мега бо ягон сум муомила мекунем. деҳаи савдо гуфтагӣ аст. дар хел маълумот навистиян тарафҳои маҳаллаи 9 километр, яъне ки аз даруни шаҳр хело берун аст. нархи хона 100 000 сомонӣ, 8 сотиқ 14 хона, хонаи яъне ки коробка бо ғишти пухта. кадоми шумо мехоҳед рақамҳошро нависта аст, дигар маълумоти пурраша аз рақамҳо гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бадрон қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар Регар мешавад, дар маҳаллаи улицаи Исмоили Сомонӣ гуфтагӣ аст, доми 2. ами хел маълумот аст, дигар маълумоти пурраша мегирем. кӯчаи Исмоили Сомонӣ. як хонага квартира аст ки дар дуюм ошина қарор дорад, 36 квадрати метр. обсвет ҳаст, ошхона барния кухни дорад. қатъи квартира мега бояд дига калидор аст, мега спальням дорад, яъне ки бо ҳамаи хел чизош қатъи метиҳан. хоб нархи хона мега арзонака мега 120 000 сомонӣ аст, мега пеши хона мега остановка аст, ҷои на таксиҳои Душанбе аст, мега ҳамаи направление мегад, яъне ки такси дора мегад, ҷое ки хоҳед тарафи Ҳисор мехоҳед, Душанбе мехоҳед, ҳамаи направление мегад ва пеши хона таксиҳо аст мегад, яъне ки пеши остановка наздики роҳ дорад. бо нархи 120 000 сомонӣ номерои Тоҷикистон ва номерои Россия шуда, дар номерои Россия WhatsApp пайваст ва дигар маълумотро метавонед гиред. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст бадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар деҳаи Заркамар гуфтагӣ аст, поёни Корвон мешавад. аз Корвон мегад роҳна 8 километр мегад роҳ то ҳамин хонара, яъне ки поёни Корвон кати мешавад мегад 8 километр роҳ то ҳамин хона деҳаи Саркамар. ҳамин хел маълумот аст, Заркамар, дигар маълумотша мегирем. 5 сотиқ замин дорад ки 5 дар хона кардагӣ аст ки якта калидор, ошхона барния кухни дорад. дарони хонаҳо хай ремонт дорад, барои зиндаги кардан 100% мешавад. обсвечам аст, срочно мегад мефурӯшад бо нархи 226 000 сомонӣ барадорон, бо муомилаи хуб мешавад. гирди хона маҳкам аст, 5 сотиқ замин, 5 дар хона, деҳаи Заркамар гуфтагӣ аст, поёни Корвон, яъне ки шаҳри Душанбе обсвет позитсияни ҳаст. даврӯз расмуда гирди хона по ниход маҳкам, номерошон вавилон. кадоми шумо мехоҳед маърифат дигар маълумотоша аз соҳибашон гирен. лайкотон нагузоред ва силкаи навори моро подлиса кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ гуфтагӣ аст, чораҳаи диагностика. райони Фирдавсӣ, чораҳаи диагностикада қарор лаби роҳ. як хонага квартира аст ки дар дуюм ошина қарор дорад, доми 6 ошона аст ки дар дуюмаш қарор дорад. 33 квадрати метр мега обсвет ҳаст, ошхона барния кухни, термиз, ремонти замонавӣ кардагӣ аст. дуруни хона кушода 33 квадрати метр, дуюм ошона, як хонага квартира. хоб срочно мега сум дар кора мефурӯшем бо нархи 285 000 сомонӣ барадорон, бо муомилаам дорад аз назди квартира. агар ки шумо маҳқул карда бошед, ягон маълумотш кам буди бошад, рақамҳошро навистагӣ аст, дигар маълумотро аз соҳибашон гиред. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст бадрон қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, яъне ки район норафта мегад соҳибшон, яъне ки ноҳияи Файзобод район нодаромада мега ҳамин хона қарор дорад. дигар маълумоти пурраша мегирем. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 5 дар хона кардагӣ тайёр аст ки якта калидор, ошхона барния кухни дорад. 40 намуд мега дарахтони мевадиҳанда дорад, мега обсвечам аст, ҷои оғулам дорад, ошхона аловхона ҳам мега тайёр, ҳамаш ҳаст. нархи хона мега 250 000 сомонӣ аст, бо арзонам мешавад. вариантҳои алишам аст, мега метавонед вариантҳои худтона пешниҳод кунед. чӣ варианти доред пешниҳод кунед, яъне ки агар ки маъқулшон кард алиш мешавад. кадоми сумкати мегирам мега аз 250 000 сомонӣ бо арзон карда метиҳанд, яъне ки дута бания ҳамаш мега дар дуруни хона мега 5 дар хона, дутага бания дар дуруни хона ранги сексия кардагӣ ҳастанд. номерошон номерои мегафон аст, кадоми шумо мехаред маърифат метавонед ки аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотша гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бадрон қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ дар 8 микрорайон гуфтагӣ аст соҳибшон. квартираи фурӯши шаҳри хуҷанд 8 микрорайон, 3 хонага квартира аст ки дар 6 ошина қарор дорад.
75 квадрати метр. Се хонага шашум ошина 75 квадрати метр. خانه فقط همین صورتای بیرونش هست که نکی درونش میگه ریمون نداره میگه ممکن ریمونش میونه باشه نکی بیز ریمونت میگه ریمونش خطون میکنه ممکن یکم ریمونت سردنی هم خود داشته باشه با یک بار دیگه انیق کده میگیریم برای که صاحبشو نگفته فقط یعنی که بیز ریمون گفته است تمام. نرخ کوارتیر میگه 285000 سومونی است با ارزون تر میشود. سه خانه کوارتیر 6 اوشنا 75 کوادراتی متر باز هم میگه ارزون هم میشود. آدمانی که میخرن مرامت تماس گیرن. خانه فروشی نزدیک حولیگی سایبادران قرار دارد در ناحیه ورزاب طرف دوشنبه در دوغوبه گفتگی است. صاحبشون ناحیه ورزاب در طرفای دوغوبه همین که نویسیدن عذر زیاد از کدامی که از اون طرف است اگر میخرد خودش میفهمد. 5 سوتیق زمین است که 3 در خانه کردگی تیاره که خانه چخه گفت تیاره است که نکی ساختمانش نوپره نکی خانه میگه ارزونه کسته سراشنا میفروشیم. خانه уже шкатур ҷои подвал калидор баня дуруш аст. хона коробка яъне ки рангу бор дар туризам хи кор буда ин наша худатон мекунем. нархи хона мега 80000 сомони аст бо муомила ам дорад яъне ки занг занам бо арзон кадан метем. нархи хона 80000 сомони арзона мешавад. номерошон номери мегафон аст. кадоми шумо мехаред маромат тамос гиред. дӯстон аз агар шумо дар хали хонаҳои фурӯшӣ замин квартира мошин техника ягон гов мол мағоза чизе ки барои фурӯхтан набошад сурат маълумот шуро кунед эълонда мегузорем. квартираи фурӯшии навбатӣ аз сайбадрон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар зарнисо гуфтага аст. лаби роҳда доми нав аст ки уже одамо зиндагӣ доранд. якхонага квартира аст ки дар 7 ошона қарор дорад 54 квадрати метр. шумо агар хоҳед духонага сехонага када метонед. лифт дорад ки хона коробка аст сохтмош нопура дар треза дорад ки фақат дарунша яъне ки ремонт кадан кунад ва хона тақсим када хатон мегирен ки 54 квадрат меган ки дарунш нобрида хоҳед духонага сехонага када метонед пока возможни ҳастай. нархи квартира мега арзона ка 106000 сомони бо муомила дорад. ягон мошина боша мега алиш мекунем. خب وریانت‌های خودشون هم میگن پیشنهاد کنن. این نمیخواد کوارتیر نمیخواد دوم است کدومی که میدوند این رقماشو نویسیده است دیگه معلومات پروژه گیریم. آدمانی که نمیخرن میگه بهوده ناراحت نکنن کانتر معامله میشود در نزد همین کوارتیر. لایکتو نگذارید و سیلکای نواری مو در واتساپ متون پادلیسا کنید. کوارتیر فروشی نوبتی است بادرون قرار دارد در شهر کلوب در نزد لیتسئی ترکی گفتگی است. صاحبشون شهر کلوب قرار دارد در نزد لیتسئی ترکی میگه کوارتیر قرار دارد. 4 خانه کوارتیر است که در 4 اوشینا قرار دارد 114 کوادراتی متر. обсвет هست. آشخانه برنیا کوخونی دارد. ремонти خانه خیلی سردنی برای زندگی میشود نه بیزب نه خوب یعنی که سردنی میانه ремонт. خب 4 خانه کوارتیر بود با نرخ 250000 سومونی میگه با آدمانی خریدار باشه میگه با ارزان کده میتونیم که 250000 سومونی است که معامله دارد. 4 خانه 4 اوشونه 114 کوادراتی متر. کدام بادرونی که از تریتور کلوب هم خیلی کوارتیر از سرخ کردن با شما واریانت‌های خوب هست میتونید که دیگه معلوماتش از رقم پیامده و ویدیو کار میکنه میتونید گیریم. اگر بازم تکرار شود شما خانه خراب باشه در کامنت نویسید چه خیلی خانه میخرین موجوده کدا پیشکش تو میکنیم. اگر شما کوارتیر فروش باشین میتونید که کوارتیر خانه های زمین موشه چیزی دارین صورت معلومات شده کنیم ما در ویدیو آینده رکلامش میکنیم. در واتساپ ایمو روی کنین. این بود 12 خانه فروشی ما تا ویدیو